Дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи Софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед доруҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое, ки дар рӯи экран мебинед. Барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Доставка дар Москва ва Санкт-Петербург дар муддати 1 соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. Софсавдо ба ҳама дард даво. Ёра 5 таша 10 сум гуфта яка? 5 таша бародаро дар Пайшанби бозор ина 5 таш 10 сума. Ё 3 таша 10 сума? Акаҷон? О 4 сума, ина о 3 та 10 сума. Ина ё 3 таш 10 сума, ё 4 сума. Ё ами деҳқони хутба ё? Харидагӣ ё? Ора харидагӣ. Деҳқониё ҳам ё бошанд кади чиз ё? Деҳқониё ҳаста. Ҳаста яъне ки сразу мегиранд. Мегиранд, а? 5 та 10 сум, 4 суми. 3 суми омадагӣ яна? Ҳамаша 3 суми харидагӣ бародаро, хай баъд худо ҷидо карда, майдаша ҳаст, калонша ҳаст, миёнаша ҳаст. Помидоро бародаро 5 харидагӣ, 6 мефурӯшанд шуд. Помидора 5.5 гуфти ака? 5.5? 5 сум. 5 сум. 5 сум мегӯям. Ӯ майдаиш чанди ака? Ака чандия помидор? Тағои майда чанда помидор? 5 сум. Болгар чанда ака? 5 сум. Тағои болгара чанди ки? 6 сум. Ҳандалак се та даҳия ё? Ҳандалака се та даҳ сумига арзонаш аст. Тағои помидорро чанди каи? 3 килош 10 сум. Бародаро 3 килоша 10 сумига. И чӣ? Болгар килош 2 сум. Теза кана шумо ё? Чанд сума кило? 10 таш 1 сум? 10 донаш 1 сум. И 4 сум, и 4 килош 10 сума? Иша 4 сумига, иша 4 килоша 10 сум. Се 2.5 2 сум. Тағоиҷон помидора чанди каи? Ё дута 5 суми, 3 килош 10 сума. 3 килош 10 сум, ёш 5 сум. Ира бобиҷон 3 килош 10 сума ё? Иш, иш чӣ? Иншоалло ина бародаро шафтолиам бурма дар Тоҷикистон. Не, не, раҳмат. Болгара чанди кай бобиҷон? 3 сум. Деҳқони хитам ба фикрам. Мошоалло. Тағоиҷон бодринга чанди кай? 3 кило 10. Бодринг 3 кило 10 сум. 2.5 сум 2 сум. И капсора чанди кай ака? 1.5 сум 1 сум. Донаш ё? Донаш 1 сум 1.5 сум. И болгар чанд буша? Эй, тари, боқлей. 5 сум ё килош? Килоша 5 сум бародаро. Тағои себа чанди каи? Соҳибш неста ки? О, ин бодринг чандия? 3 кило. 3 кило 10 сума. Помидоро чандия? 3 кило 10. 3 кило 10. И олича чанд боша? Олича чанд боша? 7? 7 фурӯхта. Не, мумкин нарх навора бифаҳмем хола. Помидор чанд шуда кай калон? 5 сум. Иши 3 сум, иш 5 сум. Қалафрта болгар чанд я? Болгар 3 сум. Болгар килош 3 сумай и қалафр 12 донаш 1 сумай бародаро. Майла ака раҳмат. Чакара чанди ки хола? 10 сум килошо? Килоша 10 сум. Клубник свежий чиндаги. Чанда кило? Килоша 12 метумин. Клубник нав чиндаги қанғур шуди наме бар пурат мех. Сево чандия нака? 3 килош 10 сум. 3 килош 10 сум. Ин бодринго чандия нака? 3 килош 10 бигина. Ин иш 3 килош 10. Ин помидоро чи? Помидоро 4 сум 3 кило 10. 4 сум 3 кило 10. Болгара чанд боша ака? Болгар 3 сум. Килошо? Килош 3 сум. Тағои харбузо чандиян? Ҳар хел, 3 таш 10, 4 таш 10 сум. И тарбуза чи? Иш 5 сум, 6 сум. Майдаш 5 сум, калонаш 8 сум. Суратш ки камераш ки вака. Донаш 5 сум ая? Донаш 5 сум. Чек мезани бо? Черт мезанам, маъқул наша наги тағо ҷоман аҳо. Қадомиш аз ҷо мекини 5 сум акаҷон. И болгаро чанди бошан? Болгар 2.5 сум акаҷон. 2.5 сум. Қалафр чи? Ҳафташ як сум. О, испанда камера накард. Чаро камера дорӣ? Испан 5 сум. Не, не. Сабзиҳо чанди бошан ака? 1 сомон. Сабзи 1 сомон. Пиёз 1, слева 1, севча 1. Севча 1 сум, слеварам 1 сум. Пиёз 1.5 гуфтӣ? 1.5 сум. И бодринга чанди ки ака? 4 сомон. Помидоро чи? Помидор 4 сум аҷон. 4 сум? 3 сум. Помидоро 4 сум. Слевара чанд, эй, оличара чанди кай? 5 сум? 7 сум. Болгар чи? 3 кило 10. 3 кило 10. Лимон чанди боша? Донаш 5 сум. Лимон донаш 5 сум. Руған. Акай руғано чанди шидан? 57 сум, 57. 58 57. Ясми арзон ай бозоро. Инҷа 58 56 метиҳад. Иш 58 57. О, ай Россия гуфтан я нарх навора бифаҳмем. Ерас серанка Ай бозорда иҷа арзон ай ясми арзонш мега. Ин майдако чандиян? Майдако 23 сума 22 сум шумега. Чандиши? 10 таш? И салато чи? Се банчаи асума. Капуста чанди боша? Капуста дусуми бигӣ. Дусум. И майдош ясумия не? Якними. И чӣ боша? И чанди боша? Помидоро чанди боша? Помидор 3 килош 10. Бародарон нархи бринҷ нахд 23 сум ака. Ё чандиян акан? Иш 20 сум. Бринҷо чандиян? Бринҷо 8.5. 8.5. Нахто чанди бошанд? 13 сум, 10 сум, 9 сум. 13 сум, 10 сум, 9 сум ҳар. Ин макароно чи? 10 сум, 7 сум. 10 сум, 7 сум ҳар хел. Ин чойо 40 сум, 35 сум, 35 сум. Ин уш 100 сум будааст ин чой. Ин 100 сум килошо? Ҳа? Кило 100 сум. Килош 100 сум.